Салом алейкум, ҳамватанони азиз, номи ман Аюб. Видеообращение ма именно барои Муҳаммад Иқбол Садриддин. Муҳаммад Иқбол Садриддин, а ёдат наброр ки ман гражданини Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. Ту маро помирӣ мегӯй, мардуми помирани тоҷик аст. Ту худат мегӯй ки ман Муҳаммад Иқбол Садриддин такя ба мардум дорам. Чӣ гапе ки дорен, чӣ саволе ки метен, ман гӯш мекунам, ба саволи шумо ман ҷавоб медиҳам. Дар кадом видеоем ки дар кадом эфире ки ман зидди ягон шаҳрванд ягон гапи паст задагӣ бошам, дар ягон ҷо дурӯғ гуфтагӣ бошам, бигӯен дар кадом соат, дар кадом минут, дар кадом секунд ба факту далелаш бигӯен, ман мебурам бахшиш мепурсам. Ҳамин хел аст? Муҳаммад Иқбол Садриддин, ман як марди тоҷик, ман худам мард ҳисоб мекунам. Мард. Дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ақаллан зани тоҷика паст назан. Ман дар ягон видеом ягон гапи пастат гап намезанам. Ному фамилияу отчествотам мегирам. Муҳаммад Иқбол Садриддин. Ман просто бисёр видеое ки ман кардестам зидди ту, ман як юрист, ман норозӣ ҳастам. Ман дар фарқе надорад, бо мегӯм, дар ҷойгоҳи шумо нарен, мудаем. Муҳаммад Иқбол Садриддин. Ҳамкурси ман бачае ки ҳастам, ҳақиқата гап мезанам. Ҳамкурси ман ки ман то ҳозира қатиш алоқа дорам, лесбиянка буд. Рафт Франсия, давлате ки ту зиндагӣ дорӣ, ЗАГС кардан, гаштан омадан. Шумо мардуми шаҳри Тоҷикистон медонед ки дар Франсия сага никоҳ кисан. Ранги одам мо як солда ду бор се бор қатъи ҳамкурсо во мехӯрем, ман қатиш салом алейк мекунам, қатиш алоқада ҳастам, бо мегӯм буд. Ман дар пливат ба гуфтаи мардуми шарифи урус. Дар ҷойгоҳ ту нар ё ки мода. Ман туро одам ҳисоб мекунам, Муҳаммад Иқбол Садриддин. Ман мехоҳам ки қатъи ту бубурам, суханое ки ту задеси дурӯғ аст. Ман дидестам, Муҳаммад Иқбол Садриддин, дар кадом шаҳру ноҳияе туро пул рӯй мекунам. 150 сум, 299 рублей, мебахшед рублей, 500 рублей, 1500 рублей, Сочи, Краснодар, Москва, Екатеринбург, Сибир, ҳамаеро ман медонам. Ту мегӯӣ ки 200 чанд ҳазор дурӯғ мегӯӣ, Муҳаммад Иқбол Садриддин. биё дар эфир. Ту мара савол бите. Ман туро савол наметам, ман ҷавоб метам. Ман мехоҳам ки мардума бояд мо бифаҳмонем ки барои террористҳо пул рӯй кардан нахи статьё аст. Ман юрист ҳастам. Любой савол бите, ман статьяш қатъи гап мезанам. Муҳаммад Иқбол Садриддин. Ман ҳар рӯз дидестам, кафеҳода сёмкам кардесин, саволо метан, хучона корманд мегирам. Ман шишта гап задесам, чӣ саволе ки метан, ман ответшон додесам. Муҳаммад Иқбол Садриддин. ӯ сёмкое ки мара кардесин, ба гуфтаи урус омада пливат. Ман хаб намекунам. Ҳеҷ вақт. Ман қасам хӯрдагӣ будам дар як видео. мара дилм барои мардуми шарифи Тоҷикистон месӯзад, барои ҷавонон месӯзад. ту талаб дорӣ ки мардуми ғариби тоҷик через Сбербанк, через дигар системаҳо туро пул рӯй кунанд ки ҳама ё дар назорат ҳастанд. барои чӣ, Муҳаммад Иқбол Садриддин? ту рӯи дидан надорӣ ҷавонҳоро. барои чӣ? барои чӣ? ин мардум мара савол метаванд. барои чӣ мегӯям Муҳаммад Иқбол Садриддин ин мардума рӯи дидан надорад? шуморо Верховный суд, Российская Федерация, независимость от государства, шуморо терроризм эълон кард. Муҳаммад Иқбол Садриддин.
как ИГИЛ запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ватани азизи мово, шумо мардуми шариф Тоҷикистон, мардуми ғариби тоҷик. Муҳаммад Иқбол Садриddin. қатъи ман хушо гап за, ман хеле бачае ҳастам ки қатъи чӣ хеле касе гап за, ман хеле гап мезанам. 5-6 минута видео диди ки ман дар ягон ҷотра паст назадам. мара пияндарам тарбия хуб додагӣ аст. одаме ки ту ҳар гапш мегӯӣ, падари ман аст. ин рӯзо шумо занг задесем барои пияндар, ӯ падар аст барои ман. мара хононд, мара калон кард. шумо ба фурӯшо какая разница? ман худам савол ҷавобша метавонам. Муҳаммад Иқбол Садриddin. биё бубурем, ай ҳақиқат гап занем, пус мардум бифаҳманд. пус мардум бифаҳманд. ира мардум талаб доранд. Муҳаммад Иқбол Садриddin. причём ҷара зани тоҷика ту байнда сразу медурорӣ. вақте ки саволот метаванд, ман дидеастам. ҷавоб гардонда натонистӣ, бигӯ ман ба саволот ҷавоб додан наметавонам. чӣ ба сразу овозшам мекашиву ҳар гапш мегӯӣ? чӣ ба Муҳаммад Иқбол Садриddin? чӣ ба як шаҳрванд мебурад тура як саволет метаҳад ки ту гӯш кун, ту мара мегада? ту сразу мекашиш, гизалам мешавӣ, мегӯӣ ки ман бад мебинам, як кас мара ягон указ метаҳад. шаҳрванд аст. хитон мегӯем, и группа 24, и шумо назатиё. шаҳрванд чизе ки дар руд бигӯяд, ту бояд дидистпешбар бошӣ. хайр хитон талаб дорем. хоино, худат гуфтеси ки бояд чӣ корманде боша. ман яка шаҳрванд ҳақ дорам ки нумша бигирам. ту худат мегӯӣ ки агар раиси шаҳру ноҳияра фамилияша нагирӣ, мебаранад шевекиди. вақте шаҳрванд медурояд тура мегӯяд иси гӯш кун Муҳаммад Иқбол, ту қард мекунад. ту мегӯӣ ки ман норозӣ ҳастам ки ягон кас мара бигӯяд иси гӯш кун. эй мардуми шариф Тоҷикистон, ай пишти зиндагитон шин. одамое ки ҳастанд, ман рӯи рост гаштаистам. одамое ки занг мезанен, угражат мекунен. ман медонам шумо дар гиҷо ҳастен, он номрое ки ба ном фамилиятон нест, ман ҳамаша медонам. не ки ма да 3-4 нафар дар кор нест. мо кор кардесем. дина бо як хабари хуше шунавидем ки группа 24 28 мошина аренда гирифтаги именно Питерда Яндекс таксида кор мекунам. иншолло ман хушвақ медорам дар дунёда. хушвақ. Муҳаммад Иқбол Садриddin. агар фикри ҷавонора тикунӣ, озян сари вақт аст удалит кун. ҳар минути секунд касе ки тура 1 рублей рӯӣ мекунад, ӯ мардум через 2 соат уже дар кофтгоҳ аст. Муҳаммад Иқбол Садриddin. Российская Федерация против терроризма миллиардов долларов расход дорад. Миллиардов долларов. 18 то 20% бюджета расход кистанд. вақте ки ман саволшон метавонам ки чӣ ба арестоватшон намекунем, мега Исоқов Аюб 3-4 нафар мона дар кор нестем. тоқат буда. Дина уже фаҳмидам ки на самом деле кор серьёзен нафтисе. уже группа 24 медонад ки кия спонсорошон. даже ман медонам ки таксие ки чанд сум кор мекунанд,
1100 сом хшонда мегиранд, мондагиша рӯи кистанд группаи 24. Муҳаммад Иқбол Садриддин диди ман чӣ хел бачаям. Ман 18 солагим дар территорияи Российской Федерации ҳастам. Ман чӣ дар иҷа вуҷудкагӣ ҳастам. Ман дӯсту ай душман фарқ мекунам. Қатъи ранги одамвори гап зад, ман ранги одамвори гап мезанам. Чӣ саволе метӣ Муҳаммад Иқбол Садриддин? Ман ҷавоб метам. Любой савол дада. Вақте ки ман тара номи фамилията гирифтам, ту бояд номи фамилияи маро бигирӣ.